دوستان عزیز یک بار دیگه سلام علیکم. امیدوارم خوب هستید. میخواستم یک 2 minute منین خدمت گپ زنم ایمینا برای شرافالدین گدویف. شرافالدین گدویف یک проекти Муҳиддин Кабирӣ аст. даже Муҳиддин Кабирӣ 250,000 евро пул ҷудо кардааст имина барои Шарофиддин Гадоев. Айкасум буро ки Шарофиддин Гадоев маълум аст. бале, Шарофиддин Гадоев якум бор нест ки Афғонистон рафтиса. Бояд Шарофиддин Гадоев 2026 бояд дубора оҳанда гап зана. барои чӣ ин кора кард Муҳиддини Кабирӣ? Дига дар ягон ҷо ранги оппозитсияи рус хадаркост ки файродшӣ накарданд. Баъд маҷбурай ягон каса пеш барад. Агар не барои чӣ Муҳаммадиқболи Садриддин қабул кард? Дар чанд эфирш баромад гап зад. Барое ки Иқбол як продажный журналист аст. ранги Додоҷон Атабилоев. даже ман медонам Шарофиддин Гадоев чанд сум додаги Муҳаммадиқболи Садриддин да. Як бор 800 евро, дигин бора 1500 евро. ин рӯзо дар шабакаҳои иҷтимоӣ как буда Шарофиддин Гадоев биромада зидди Муҳиддини Кабирӣ гап задист. Неки яхе мо шумо бовар кардесем. Давайте не будем тупить. имрӯз рӯзи аст, фикр кардан дар кор аст. ман медонам Муҳиддини Кабирӣ чӣ мехоҳад, но ман намегузорам. якҷон ташаккур. фикр кардан дар кор аст. дӯстон, ман даст дароз мекунам. зинда бошед.